Ассалому алайкум бинандагони канал. Рӯзи 25 июл дар шаҳри Обнински вилояти Калуга дар як нуқтаи шустушӯи мошинҳо байни ду хешу табори наздик аз деҳаи Моғиёни шаҳри Панҷакенти Тоҷикистон муноқишаи хунӣ рух медиҳад. Дар ҷараёни муноқиша Носир Сафаров соли таваллудаш 1991 ба қафаси синаи писари аммаш Парвиз Саидмуродов соли таваллудаш 1987 як зарбаи корд мезанад. мутаассифона корд рост ба қалби Парвиз расидааст ва ӯ аз хунразивии зиёд ба ҳалокат расид. Носир Сафаров оқибати кори кардаашро дида аз ҷои ҳодиса рӯ ба фирор овард. Пулис ӯро ҳамчун гумонбари қатли аммабачааш таҳти кофтугобӣ қарор додааст. ба куҷо ғайб задани ӯро феълан касе аз ҷумла ҳамдиҳагон намедонанд. ба гуфтаи шоҳидон, соҳиби корхонае ки Носир Сафаров ва Парвиз кор мекарданд, аз қазо мошини газелашро ки бояд ба Носир медод, ба писари аммаи ӯ Парвиз додааст. ин ба Носир алам кардааст, ту маро дар назди шеф ганда кардӣ, гуфта ба Парвиз ҳамла мекунад. ҳамлаи хунин ба он оварда мерасонад, ки Парвиз аз зиндагӣ маҳрум мешавад ва қотили ӯ Носир дар ҳолати гурехтан қарор дорад. ҳоло муҳоҷирони тоҷик дар Обнинск бо роҳбарии Илҳом Рӯҳонов пул ҷамъ карда истоданд, то ҷасади Парвизро барои гурӯҳчӣ ба ватан баранд. қарор аст, ки ҷанозаи ин ҷавони номурод рӯзи 29 июл дар Тоҷикистон баргузор мегардад. равонаш шод бод.